Видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. Нархи хонаҳо сар мешаванд ай 56 ҳазор сомон. Якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 3 сотиқ заминай, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона без ремонт, коробка аст. Гирдаш маҳкам аст. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 56 ҳазор сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. Як рӯз пас ё 2 рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, военный городок. Духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 36 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Доми нӯҳошонага. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон. Нархаш 290 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. Духонага квартира дар 11-ум ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон, бозор. Нархаш 240 ҳазор сомонаи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, 4-ум микрорайон. Якхонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. Хона без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Дом лифт дорад. Дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон. Нархаш 138 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. Сехонага квартира дар 3-юм ошона қарор дорад. 77 квадратный метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, садик, бозор. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 326 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. Якхонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 49 квадратный метр новостройка аст. Хона без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб. Нархаш 165 ҳазор сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. Духонага квартира дар ҳафтум ошона қарор дорад. 55 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон. Нархаш 230 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти кредитам ҳастай. Кредити 12 моҳа. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 65 микрорайон. Духонага квартира дар 19 ошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, роҳи калон. Нархаш 243 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. Духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 86 квадрат метр новостройка аст. Хонаҳо без ремонт, коробка аст. Об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Хона дар наздикии мактаб, садик. Срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 350 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Варианти алишиам ҳастай бародаро. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, 3 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. Ҳуҷҷатош 100% аст. Кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. Гирдаш маҳкам аст. Ремонти хонаҳо миёна. Хона дар наздикии мактаб, масҷид, садик. Нархаш 250 000 сомонияи бародаро, бо арзон ҳам мешавад. Агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. Дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. Ҳама киса саломат бошед. Аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад.